гапаросташ ман то сухсинамо андеша мекардам ки бояд дар як ҷо кор кунӣ, аз як ҷо маош хӯрӣ, содиқ бошӣ. лекин баъд аз оне ки ман сухсинамо омадам, баъд баъзан фаҳмишҳо озодтар будем, мо дар сухсинамо мо бисёр чиро омӯхтем. Баъд ман хеле масалан дар дигар ҷоҳо низ кор мекардам ва ман фикр мекунам ки агар имконият бошаду маъмурияти коргоҳ ин иҷозат диҳад, бояд як нафар, як мард бояд 4-5 ҳатто 10 корро анҷом диҳад, то ин ки зиндагӣ хубтар дошта бошад. се рӯзноманигори бисёр матраҳ ва соҳибном дар вилояти Суғд ин шабу рӯз. ҷамшед маъруф, бобоҷони икромов, неъматулло мирсаидов. чаро мо инсонҳо одам намешавем? барои он ки намехонем. ман фикр мекунам ки дар ин самт, яъне дар самти журналистика, якум иқтисодиёт хуб мешавад, дуюм дар ҷодаи касбият омӯзгорони хуб, омӯзгорони соҳибтаҷриба чун дар донишгоҳ дарс медиҳанд ва боз журналистони соҳибкасб низ ҷалб мешаванду барои ташаккул ёфтани журналистони ҷавон сабаб мешаванд. ин орзуҳои шумо аст ки ин мешавад? Мешавад. барои шунавандаҳо ҳамин чиза мегӯем ки аз ҳақиқат дур набошанд, якум, яъне донанд ки ҳақиқат куҷост, якум, ва дуюм барои пайдо кардани ҳақиқат хомӯш набошанд, ҳамеша ҳаракат кунанд ҷониби ҳақиқат. боре фикр кардед ки Осим қотил? агар ба таври воқеӣ гӯем ҳа, лекин ба таври маҷозӣ на. зеро ки ман кӯдаки аввалинама вақте ки аз зери нафас мегирифтам ва чашми ман нигоҳ кард, то ин рӯз ман фикр мекунам ки бояд ман намегирифтам, вай намемурд. ин аввалин кӯдаки ман соли 2010 таваллуд шуд ва баъд аз 4 соат ҷарроҳӣ кардам, баъд аз 4 рӯз вафот кард. чаро гирифтед аз зери нафас? чунки духтурон гуфтанд ки рӯз аз рӯз ҳамон узвҳои дохилии кӯдак вайрон шуда истодааст ва ҳолаташ бад шуда истодааст, дар хунаш инфексия зиёд шуда истодааст ва гуфтанд ки барибар оқибаташ ин вай аст, марг аст. шумо кӯдака гирифтед, чанд вақт дастишонро зинда монд? ҳамагӣ 1 соат ё 1.5 соат. ман омадам, хобам бурд ва аз хоб хистам ки алкай гуфтанд ки ҷонаш баромад. ҷо ҳама буд хона, бобо, оча, падар, модар, ҳама буданд дар хона. ва шумо тақрибан дига омода будед барои марги ӯро қабул кардан? бале, барои он ки ба ман фаҳмонданд ки ин тамом мурда аст. ва хобатонам бурд ҳамун 1 соат роҳат? ҳамун 1 соат ман ҳамагӣ намедонам, ман чун 4 рӯз хоб нарафтам шаб, ман хобам намебурд. чӣ ном дошт? мо Омина ном мондем. дар дохили ҳамон автомобил вақте ки аз беморхона меомадем хона, номашо Омина мондем. хобатонда мебинед чӣ кам кам? вале ман чашмаш хеле дар ёдам аст ва вақте ки нигоҳ мекардам, чашмонаш вақте ман нигоҳ мекард, гӯё илтимос мекард ки мана набурор аз беморхона. ман ҳамин чиз бисёр ман азоб мекард.